салому алейкум ҳамватанони азиз, мо ҳозир дар ҷумҳурии Туркия ҳастем. Барои шумо як хушхабар дорем аз ҷумҳурии Туркия. Барои шумо ин ҳамин намуд пойафзолҳоро барои шумо бо нархи дастрас то душанбера равон мекунем. Нархош ҳамаша мо барои шумо нишон медем ва албатта ки кадом намуде ки ба шумо даркор аст, маъқул аст бибинен, ҳамонро заказ кунем, мақсад мо равон мекунем. ҳозир якташа барои намуна шуморо нишон медем. нигоҳ кунед, намира мегирем. ҳозир барои тобистон омадааста, ай сабаб ки тобистон омадааста, гармӣ омадааста, мо чизи сабукаки хушрӯ равон мекунем. яъне ин ҳамин намуд бисёр сифати хуб аст. ҳозир нигоҳ кунед, ин намешкана он чиз дига, ин ҳамин хелиш мекунем, мақсад намешкана дига, на пачақ мешава, ҳичи намешава бародаро. тахша бинен ҳамаи намудш ки мешава. яъне ки бисёр сифати хуб дорад. то душанбера равон мекунем, мо нархоша ҳатман мемонем ва гап мезанем барои шумо. инҳо ҳамаш бо даст мекунанд, яъне даст хеле аппарат надоранд, ё даст қати медузанд, даст қати туғрӣ мекунанд ва албатта ки аз пеш мебинем бо хубтар, яъне сифати бисёр хуб дорад. на медра, на қад мешава, ягон чи намешава, ҳамаша бо мо хубтар мефаҳмонем. танҳо сия надорем, сирхшам дорем. ин ҳамин намудшам. ҳозир мо намуди дигаршам мебинем бародаро. чиқади ки мебинед дар ин ҷо ишам ҳамин намуд аст. размерош чанд размери бигем, 41, 42, 43 ба падартона мегирем, ба додаротона мегирем, ба кадомира мегирем. мо ҳатман размерша нигоҳ карда то душанбера равон мекунем. доставка дорем ва ҳамаи нарх навоша ба шумо мефаҳмонем. размеротона фақат бигем, мо барои шумо то тобистона, то шаҳри душанбера доставка мекунем. бисёр сифати хуб дорад. ям рангош ҳаста, сия ва кабуд. дӯстони азиз, ҳозир мо ба шумо кадомоша равон мекунем, ҳамонро нишон медиҳем. ҳамон намудоша шумо размерошро фақат интихоб мекунед, мо барои шумо боз суҳбат мекунем. ва инчунин як намуди дигараш ҳаст, бисёр лакированӣ меганида, намудаш бисёр сифати хуб дорад. инҳо ҳамаш аз ҷумҳурии Туркия барои шумо дастрас мекунем. дӯстои азиз, размерош ҳаста ва лакированӣ ки нахоҳем, як намуди дигараш ҳаста, ҳозир барои шумо нишон медиҳам. лакированиша агар нахоҳем дӯстон, ки бисёр лакированишам хуб аст барои шумо. ва инчунин намудаш замча, яъне чиқаде ки шумо медонед бисёр сифати хуб аст ва аз лакированӣ фарқ дорад. бисёр модели хуб аст. шумо бибинед, размерош ҳаста, ҳамаи намуди размерош ҳаста ва то Тоҷикистон гуфтем равон мекунем тӯли 3 ҳафтада. барои нафароне ки синну солшон ба синну соли ман ҳастанд, макасин мепӯшанд, ҳамин намуд макасино дорем ки бисёр ҳам сифати хуб дорад ва чиқаде ки мебинед бар берун дарун ҳамаша бисёр хуб аст. сабукак аст. ин барои баҳорона мо аллакай то роӣ мекунем, худаш гармӣ мешава. ба ҳамин хотир ҳамин намудро дидестем ва инчунин дигар намудша барои шумо нишон медиҳем. макасиное ки боз бисёриҳои мо дар Тоҷикистон истифода мебарем, ҳамин намуд аст, яъне ки майдак хушрӯак ва дар ҳақиқат сабукишам хуб аст ва сифати нағз дорад. дарун берун ҳамаи дӯша шумо бинед. ва инчунин замч гуфтагием, ҳамин намудшам замч ҳаста. ин мисол яъне нархоша мо ҳамаша дар болои видео менависем. то доставка, яъне чанд сумда то душанбера мерасад дар дасти шумо. танҳо Тоҷикистон меравад, яъне Москва дигар ҷо намеравад. танҳо Тоҷикистон равон мекунем барои шумо.
ва албатта ки боз як намуд дигаша барои шумо нишон медиҳам. Ин ҳамин намудаш сияҳшам ҳастай, зардшам ҳастай ва сияҳш ин хелияи дӯстои азиз, замч, яъне ино ҳамаш замч ҳастай. бисёр сифатҳои нағз дорад. ира дар шаҳри Душанбе ба фикрам ки бисёр истифода мебаранд, бисёр хуб аст, сифати нағз дорад ва албатта ки рангшам бисёр хуб аст. ва албатта ки барои нафароне ки мехоҳанд кросовка гиранд, яъне спортивни, мо барои шумо ду намудша барои шумо нишон медиҳем ки ҳамаи намуди размерош ҳастай. бисёр кросовки сафед ва найк бисёр сифати нағз дорад. бубинед хутон ҳамаира нархоша мо албатта дар рӯи экран нишон медиҳем ва бубинед ки чӣ қадар сабукак, чӣ қадар фасон ва сифати хуб дорад. аз ҷумҳурии Туркия мо мегирем, рӯй мекунем, аз Хитой нест. мо дар ҷумҳурии Туркияем. одамое ки намедонад, дар канали ман ҳамнавоб дорем, видеои Туркия ман тамошо кунем. ва дуюмаш ин намудааст. дуюмаш сия, Adidas сия, бисёр сифати нағз дорад. ки мебинед ишам сабукаки хушрӯакай сифати нағз дорад. ҳозир мо боз нишон медиҳем айпеш. спортивни як намуди дига, мо се намуд спортивни, се намуд дига ин намудаш гирифтем. албатта ки спортивни як намуд дигааш ҳастай. гарени фасонаи дӯстои азиз, хитон бубинед, боҳо бутен, заказ кунед, роӣ мекунем. ҳамаи намуди размерош ҳастай. шумо метавонед аз инҳо сипориш битен, яъне заказ кунед, мо равон мекунем ва албатта ки бисёр ҳам намуди хуб дорад. шумо метавонед ки аз ҳаминҳо мо барои шумо равон кунем аз худи ана ҳамин мағоза. бисёр ҳам хуб аст, сабук аст ва дар пои шумо мезебарем.